ноҳияи Тоҷикобод мо замону бонувон имрӯз шукргузорӣ аз давлати тоза истиқлол ва сулҳусуботи кишвар намуда доимо дар зери сиёсати хиратмандонаи сарвари давлат корпайкор намуда истодаем. мо замону бонувон як қувваи бузурге ҳастем, ки имрӯз баробари мардум дар ташкилотҳои давлатӣ ва фаъолият карда истодаем. Замону бонувони ноҳияи Тоҷикобод ба мардуми вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон муроҷиат менамоем, ки имрӯз фирефтаи ҳаргуна дастисаҳои гурӯҳҳои бадхалаф нашаванд ва сарҷамъ бошанд, дар зери сиёсати хиратмандонаи сарвари давлат кору фаъолият намоянд. Имрӯз мо тариқи оинаи нилгун мебинем, ки дар минтақаи Бадахшон, ки яке аз минтақаҳои хеле пешрафта аст, имрӯз аз ҳама дастовардҳо ва пешравиҳо дар уҷа ба назар мерасад. Донишҷӯёни мо низ аз ноҳияи Тоҷикобод дар онҷа таҳсили илм намуда истоданд ва кӯшиш намоянд, ки анами якпорчагиро аз байн набаранд, сарҷамъ бошанд, якдилона бошанд ва бо як мақсаду бо як маром зери сиёсати сарвари давлат кору фаъолият намоянд.